арзу салом ба шумо дӯстдорони футбол. нашри навбатии барномаи майдони сабз аст дар пешниҳоди Сорбон Амонуллозода бо тозатарин хабарҳо. дар нашри имрӯзаи барнома ин мавзӯъҳоро дорем. тими мунтахаби футзали Тоҷикистон бо шикаст додани тими миллии Туркманистон ба даври якчорфинали ҷоми Осиё 2022 роҳ ёфт. дербии шаҳри Манчестер ба фоидаи шогирдони Гвардиола хотима ёфт. Карим Бензема аз ҷониби нашрияи бо нуфузи Марка 3 ҷоизаи инфиродиро ба даст овард. ин ва дигар хабарҳои тозаро аз нашри имрӯзаи барномаи майдони сабз шунавед. тими мунтахаби футзали Тоҷикистон бо шикаст додани тими миллии Туркманистон ба даври якчорфинали ҷоми Осиё 2022 роҳ ёфт. тими мунтахаби футзали Тоҷикистон дар бозии ниҳоии марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё 2022 бар тими миллии Туркманистон бо ҳисоби 8-5 ғалаба ба даст оварда дар гурӯҳи Б ҷои дуюмро касб кард ва ба марҳилаи якчорфиналро хат гирифт. тими мунтахаби Тоҷикистон охирин маротиба 15 сол қабл соли 2007 ба даври якчорниҳоии ҷоми Осиё роҳ ёфта буд. дастаи пайрав Воҳидов дар даври якчорниҳоии ҷоми Осиё 2022 бо тими миллии Таиланд ки дар гурӯҳи А мақоми аввалро касб карданд рақобат мекунад. рақобати даври якчорниҳоӣ миёни тимҳои миллии Таиланд ва Тоҷикистон фарду 4 октябр соати 19 ба вақти душанбе оғоз мешавад. ҷуфтҳои даври чорякниҳоии ҷоми Осиё 2022 оид ба футзал ин тимҳо мебошанд. дар даври якчорфинали ҷоми Осиё 2022 Тоҷикистон бо Таиланд, Эрон бо Ветнам, Узбекистон бо Кувайт ва Ҷопон бо Индонезия рақобат мекунад. бояд қайд намоем ки дар сурати пирӯзӣ дар даври якчорфинали ҷоми Осиё тими мунтахаби футзали Тоҷикистон бо ҷуфти Эрон ва Ветнам дар бозии даври ниманиҳоӣ рақобат менамояд. дербии шаҳри Манчестер ба фоидаи шогирдони Хосеп Гвардиола хотима ёфт. дар бозии даври нуҳуми Премер-лигаи Англия рӯзи 2 октябр дастаҳои Манчестер Сити ва Манчестер Юнайтед бо ҳам рақобат намуданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи Иттиҳоди шаҳри Манчестер баргузор гардида бо натиҷаи калони 6-3 бар нафъи дастпарварони Хосеп Гвардиола хотима ёфт. қаҳрамонони асосии дербии шаҳри Манчестер Эрлинг Ҳоланд ва Фил Фоден ба ҳисоб мерафтанд ки ҳарду ба задани 3 голи даст ёфтанд. инчунин Ҳоланд 2 ирсоли головар ҳам анҷом дод. ҳамлавари ҷадиди Манчестер Юнайтед Антони бо як зарбаи бисёр олиҷаноб ва ҳамчунин Антони Марсиал 2 гол дар ҳайати Девҳои Сурх ба самар расониданд. ҳамин тавр пас аз 12 сол дастаи Манчестер Юнайтед бо чунин натиҷаи бузург аз Манчестер Сити мағлуб шуд. ёдовар мешавем ки Криштиану Роналдо то анҷом аз нимкатҳои захиравӣ бозиро тамошо кард. дастпарварони Гвардиола дар мавсими имсолаи Премер-лигаи Англия то ин давр шикастнопазир боқӣ монданд. пас аз ин вохӯрӣ Манчестер Сити бо касби 20 имтиёз дар ҷои дуюми ҷадвали мусобиқа мавқеашро мустаҳкамтар намуд. Манчестер Юнайтед бошад бо 12 имтиёз дар ҷои шашум боқӣ монд. сармураббии дастаи Манчестер Юнайтед Эрик Тен Ҳаг дар бораи шикасти дастааш дар бозии даври нуҳуми чемпионати Англия бо Манчестер Сити ки бо ҳисоби 6-3 ба фоидаи шогирдони Гвардиола хотима ёфт, изҳори назар намуд ва дар шикасти дастааш бозингаронро гунаҳгор кард. ин хеле сода аст. омили асосии ин шикаст набудани боварист. вақте ки шумо дар майдон бовар намекунед, шумо наметавонед дар бозӣ ғолиб шавед. ин қобили қабул нест. мо дар риояи қоидаҳо эътимод намедиҳем ва дигарон аз ин ҳолат истифода мебаранд. барои ман ин як сюрприз буд. бозии мо бад буд. ин ба боварии ҳам бозингарон ва ҳам даста вобаста буд. аз дақиқаҳои аввал ман инро ҳис кардам ва дар вақти танаффус мо вазъиятро тағйир додем ва онҳо муносибати худро дигар карданд. мо баъди танаффус як Манчестер Юнайтеди дигарро дидем ва гол задем. бо тӯб далеронатар амал карда ба нимаи майдони ҳариф даромадем ва 3 тӯб задем. ҳоло ман дар бораи чизҳои хуб фикр карда наметавонам. мо мухлисони худро рӯҳафтода кардем, худамонро рӯҳафтода кардем ва хеле ноумед шудем, гуфтааст Эрик Тен Ҳаг. Карим Бензема аз ҷониби нашрияи бо нуфузи Марка 3 ҷоизаи инфиродиро ба даст овард. ҳамлагари бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид Карим Бензема аз рӯи натиҷаҳои мавсими гузашта 3 ҷоизаи инфиродӣ аз нашрияи испании Маркаро соҳиб шуд. ба Карим Бензема ҷоизаи Пичичи ҳамчун голзани мавсими Ла Лига, ҷоизаи Ди Стефано беҳтарин бозингари мавсими Ла Лига супорида шуд. ҳамчунин аз ҷониби мухлисон ҳамчун беҳтарин бозингари мавсим эътироф гардид. Бензема дар корномааш маротибаи аввал ҷоми Пичичиро
ба даст овард. ҳамлагар дар мавсими гузашта ба задани 44 гол даст ёфтааст. инчунин Бензема барои ба даст овардани ҷоизаи тӯби тиллоӣ фаворити асосӣ ба ҳисоб меравад. тими мунтахаби Бразилия муддаи асосии қаҳрамонӣ дар ҷоми ҷаҳон ба ҳисоб меравад. портали Goal.com рейтинги фаворитҳои ғолиби ҷоми ҷаҳонии 2022-ро нашр кард. мунтахаби Бразилия ба ақидаи онҳо фаворити асосии ин ҷоми ҷаҳон маҳсуб мешавад. ҳамчунин ба сегонаи беҳтаринҳо Фаронса ва Аргентина низ шомиланд. топ 10 мунтахабе ки имконияти ғалаба дар ҷоми ҷаҳонро доранд ин дастаҳо мебошанд. дар ҷои аввал Бразилия, дар ҷои дуюм Фаронса, дар ҷои сеюм Аргентина, дар ҷои чорум бошад Испания, дар ҷои панҷум Олмон, дар ҷои шашум Англия, дар ҷои ҳафтум Нидерландия, дар ҷои ҳаштум Белгия, дар ҷои нуҳум Дания ва инчунин дар ҷои даҳум мунтахаби Португалия қарор гирифтааст. ба назари портали Goal.com аз ин 10 мунтахаб онҳо якеро фаворити ҷоми ҷаҳон 2022 дар Қатар медонанд. қатар барои мизбонии ҷоми ҷаҳон 2022 208 миллиард евро харҷ кардааст. қатар ҳамчун кишвари мизбон барои баргузории ҷоми ҷаҳонии футбол 20 миллиард евро сарф кардааст. дар ин бора ЗСН хабар додааст. директори коммуникатсияи мусобиқа Фатма Ал-Нуаймӣ шаҳр дод ки ин рақам аз куҷо пайдо шудааст. ҷоми ҷаҳон як қисми барномаи миллии қатар барои соли 2030 стратегияи васеътари ҳукумат мебошад ки ба рушди босуръати шаҳрҳо, иншооти миллӣ ва саноат ба ҷуз аз системаҳои маориф ва тандурустӣ мусоидат мекунад. 208 миллиард евро ки бештар ба ҷоми ҷаҳонии футбол алоқаманд аст, воқеан як қисми ин стратегияи бузурги рушд ва модернизатсияи миллии қатар аст. аксари ин лоиҳаҳои азими инфрасохторӣ ки дар соли 2022 дастаҳо ва мухлисон аз онҳо баҳра хоҳанд бурд, аз қабили роҳҳои нав, метро, фурудгоҳ, меҳмонхонаҳо ва дигар иншооти сайёҳӣ ҳатто пеш аз гирифтани ҳаққи мизбонии ҷоми ҷаҳонии футбол ба нақша гирифта шуда буданд, гуфт Фатма Ал-Нуаймӣ. гуфта мешавад ки барои варзишгоҳҳо, пойгоҳҳои дастаҳо ва курсиҳои мухлисон наздики 7 миллиард евро сарф шудааст. қатар барои ин мусобиқа 7 майдони нави замонавӣ сохта, инчунин варзишгоҳи байналмилалии халифаро навсозӣ кард. шунавандагони гиромӣ, давоми ин фурсат хабару рӯйдодҳои муҳими ҳафтаро аз олами футбол аз барномаи майдони сабз шунидед.